соат бо вақти Прага 10 ҳаст, бо вақти Москав 11 ва бо вақти Душанбе 1. ин ба он маънист ки Аврупо ба вақти тобистона гузашт ва шумо бинандагони азиз суҳбати моро 1 соат пеш тамошо доред. Ва ташаккур мегӯям ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо дар озодӣ видео моро мебинанд ва хабарҳоро аз мо мешунаванд. Сархати хабарҳои рӯзро ман Шалгул Хоҷа чун ҳамеша дар ҳамин вақт тақдими шумо мекунам ва интизори шумо бинандагони азиз мемонам дар пахши мустақими барномаи хабарӣ ки низ 1 соат барвақт тақдими шумо хоҳад шуд, яъне соати 1 бо вақти Прага, соати 2 бо вақти Москав ва соати 4 бо вақти Душанбе. Аз ин хотир тамошои пахши мустақими барномаи хабариро аз даст надиҳед. қасди худкушӣ дар буздоштгоҳ. собиқ майёри милисияи ноҳияи Ҳамадонӣ ки бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир зиндонӣ шуда буд, дар буздоштгоҳи шаҳри Кӯлоб қасд ба ҷони худ кардааст. Шоҳрух Муҳиддинзода гуфта мешавад ки бо лезве шиками худро буридааст ва баъди ин ҳодиса достиёни махсус оид ба зиндонҳо тафтишро оғоз намудааст. эътирози Муҳиддинзода нисбати парвандаи дуюмаш будааст ки тафсилотро дар барномаи хабарӣ барои шумо бинандагони азиз хоҳем гуфт ва собиқ майёри милисияи тоҷик дар номаи бисаҳифагиаш дар моҳи март ҳанӯз гуфта буд ки ин иттиҳомот нисбати ӯ асос надорад. вай 35 сол дошта дар шӯъбаҳои корҳои дохилии шаҳри Кӯлоб, Вусев ва Ҳамадонӣ то имрӯз кор карда то рутбаи майёрӣ омада расидааст. комиссияи вижаи дар ноҳияи Сангбор харобиҳо бар асари тундбод ва кӯчиши тармаро ҳисоб мекунад. раиси дастгоҳи ноҳияи Сангбор имрӯз дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт ки омили кӯчиш додани тарма заминҷунбии сабук будааст. ба қавли ин мусоҳиби Радиоозодӣ бар асари заминҷунбӣ тарма аз баландиҳо рахна шуда ба деҳа сарозир шудааст. бояд гуфт ки солона сел ба иқтисоди Тоҷикистон $15 миллион зарар мерасонидааст. баъдан хушксолӣ ки ҳар сол мардуму иқтисодро аз $5.5 миллион маҳрум мекардааст. фалокати севуми зиёновар барои Тоҷикистон заминларза будааст ки дар натиҷаи он ҳар сол кишвар $3 миллион зарар медидааст. мардуми Украина рӯзи якшанбе ба пои сандуқҳои рай рафтанд то раиси ҷумҳурии нави худро интихоб кунанд. аз миёни беш аз 30 довталаби курсии президентӣ Владимир Зеленский пештоз аст. зоҳиран Зеленский ва Порошенко ба даври дуввуми интихобот хоҳанд рафт ки рӯзи 21 апрели имсол баргузор мешавад. комиссияи марказии интихоботи Украина гуфт дар бораи қонуншикании системавӣ ягон шикоят нагирифтааст. Наталия Бернацка дабири комиссиони марказии интихобот мегӯяд мавридҳои ҷудогонаи ҳаст, вале онҳо дар ҷараёни ҳар интихоботе вуҷуд доранд. ин мавзӯъро мо дар барномаи хабарӣ хоҳем дошт ва ҳамчунин хоҳем дид ки аз нигоҳи таҳлилгарони тоҷик чаро ин бор сокинони Украина ба ҳайси президенти худ на сиёсатмадор балки як ҳаҷмнигорро дидан мехоҳанд. занон низ метавонанд наҷотдиҳанда бошанд ва чаро занони наҷотдиҳандаро дар Тоҷикистону Афғонистон ҷиддӣ қабул намекунанд. мутахассисони бо таҷрибаи Британияи Кабир гурӯҳи аз занони тоҷику афғонро дар бахши наҷотдиҳӣ фаъолият мебаранд дар як давраи омӯзишӣ дар Душанбе гирди ҳам оварданд. гуфта мешавад дарси омӯзишии мазкур барои ҳамкориҳо миёни наҷотдиҳандагони ду кишвар ҳангоми гузарондани амалиётҳои ҷустуҷӯиву наҷот дар ҳоли ба вуҷуд омадани офати табиӣ равона гардааст. занон дар бораи ин фаъолияти хатарнокашон чӣ мегӯянд дар як гузориш дар барномаи хабарӣ тақдими шумо мешавад. ва дар барномаи имрӯз дар мисоли як оила талош мекунем бубинем ки хонаводаҳо дар Тоҷикистон бо 1800 сомони маош чӣ гуна зиндагиашонро саришта мекунанд. дастархонашон аз кадом маҳсулот иборат аст ва барои нақлиёт чӣ қадар маблағ сарф мекунанд ва умуман бинобар кӯтоҳдастӣ маҷбуранд аз чӣ даст бикашанд. бар асоси ҳисобҳои ахири мақомоти давлатӣ дар Тоҷикистон дар давоми 6 соли гузашта сокинони ин кишвар хароҷоти пули худро барои хариди маҳсулоти ғизоӣ коҳиш дода хариди маҳсулоти ғайриозуқаро афзоиш доданд. мавзӯи шинохти хонаводаҳои фақир ё камбизоат дар Тоҷикистон дар чанд соли ахир дар пайи паёмадҳои буҳрони ҷаҳонии иқтисодӣ ва бонкӣ дар кишвар вирдизабонҳо шудааст ва Тоҷикистон ҳар нафареро ки дар як моҳ 190 сомонӣ харҷ мекунад камбизоат эътироф кардааст. бо такя ба ин ҳисоб дар ҷумҳурӣ 29% аҳолӣ ва ё 2,610,000 нафар камбизоат ба шумор мераванд. хуб, пешниҳод мекунем ки дар барномаи хабарӣ ин гузоришро бо мо тамошо кунед. ҳамчунин чун мо дар навиди бомдодӣ ҳам гуфтем, имрӯз 1 апрел аст ва даъвати баҳорӣ ба артиши
кишвар шурӯъ шудааст ва ҳамкори мо талош мекунад дар ин бора низ барои шумо дар барномаи хабарӣ як гузорише тақдим кунад ва ҳамин гуна мо итминон дорем ки то оғози барнома боз чанд хабари дигар низ дастраси мо хоҳад шуд ва мо метавонем ба шумо пешниҳод кунем ва агар шумо низ то шурӯъи барнома ҳар хабару назар ва ё пешниҳод ва аксу наворе доред лутфан дар ихтиёри радиои озодӣ бигзоред ва мо онро ҳатман баррасӣ ва пешниҳод хоҳем кард ва фаромӯш накунед ки барномаи хабари як соат пештар оғоз мешавад соати 4 ба вақти душанбе ва соати 2 бо вақти Москав.